акаи Сорубон 19 октябр патенти ма тамом мешавад. Ду ҳуҷҷате ҳастае ки барои шаҳрвандони хориҷӣ бениҳоят зарур мебошанд. Барои маскун кардан муроҷиат кунед. Ширкати дорувори Шифофармо барои шумо хизмат мекунад. Доруҳо барои зиёд кардани риш ва барои зиёд кардани мӯи сар, инчунин ҳиҷома кардан дар шаҳри Москва ва равғани тозаи сиёҳдона. Доруҳо барои зиёд кардани қувваи мард ва барои нест кардани простатит. Инчунин доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. Ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед. тахфиф карда мешавад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров, барномаҳои канали Юристиҷей. Тамошобинони азиз, видеода лайк мондана фаромӯш накунед. Оиди гирифтани шаҳрвандии Федератсияи Россия як қарори нав буромадагиай ва шумо мефаҳмонам ва баъдан ба саволотон ҷавоб мегардонам. Гирифтани шаҳрвандии Федератсияи Россия ба кадом муҳоҷирон осонтар аст? посухи коршиносон дар Федератсияи Россия. Гирифтани шаҳрвандии Русия аз ҷониби шаҳрвандони хориҷӣ аз сиёсати давлат вобаста мебошад ва қайд кардан мумкин аст ки дар такя ба маълумоти Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия ки тибқи он шумораи иҷозатномаҳо барои иқомати муваққатӣ дар нимсолаи аввали соли 2022 40% зиёд гардидааст. Шумораи хориҷиёне ки барои иҷозаи иқомат ҳуҷҷат супоридаанд низ 20% афзоиш ёфтааст. мутобиқи қарори нави ҳукумати Федератсияи Россия қайд кардан мумкин аст ки шаҳрвандони хориҷие ки дар Федератсияи Россия қарор доранд бидуни ҷиноятҳо кор ва фаъолият мекунанд. Гирифтани шаҳрвандии Россия барои онҳо осонтар мебошад. яъне шаҳрвандони хориҷие ки дар Федератсияи Россия кору фаъолият мекунанд, мисол мегирем ягон қонуншиканиҳо кардагӣ нестанд дар давоми сол ё ки ягон ҷиноятҳо содир кардагӣ нестанд. барои ин гуна шахсон низ гирифтани шаҳрвандии Россия бениҳоят осон мебошад. ногуфта намонад касое ки доғи судӣ доранд, гирифтани шаҳрвандии Федератсияи Россия барои ӯво иҷозат нестай ва махсус дар ин ҷо назоратҳо болои фиктивни бракҳо пурзур карда шудааст. яъне касое ки фиктивни брак мекунанд барои гирифтани шаҳрвандии Федератсияи Россия, ӯ шахсиятҳо бо тариқи ЗАГС дар ҳол шаҳрвандии Россияра гирифта наметавонанд. ҳозир мисол мегирем ягон шаҳрванди тоҷик зани рус мегирад ва аз ӯ зан фарзанддор кишид, баъдан ин мард соҳиби шаҳрвандии Россия шида метавонад. аз сабабе ки дар вақтҳои охир фиктивни бракҳо зиёд шиданд, барои гирифтани шаҳрвандии Россия ба ҳамин хотир рейдҳои махсус ташкил кардагӣ ҳастанд. вақте ки зани руса ба зани қабул мекунӣ ва рейд мекунанд, тафтиш мекунанд ки оё шумо дар якҷоягӣ зиндагӣ мекунед ё ин ки не. дар баъзе ҳолатҳо ба мисли пештара ҳастаи фиктивни бракҳо, лекин агар касеро ки дастгир кунанд, ҷаримаи бениҳоят калон содир карда мешавад. духтури дандон дар шаҳри Москва. бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошанд. ҳама намуди бемориҳои дандонро табобат мекунанд. барои сафед кардани дандон, барои пломба мондани дандон, барои табобат кардани хунукиҳои дандон. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед. духтури дандон бо нархи арзон ва дастрас. ғарибачаи танҳо нависондай. акаи Сорубон 19 октябр патенти ма тамом мешавад. бояд чанд рӯз пешакӣ ма граница равам. илтимос ҷавоб тиҳен. гарени важняй. аллоҳ нигаҳбонтон бошад. дар ҳолате ки та агар трудовой договор дошта бошӣ, барои буд шидани патентат ва продлит кардани патентат як моҳ пешакӣ бояд муроҷиат кунӣ ки продлитиш кунанд. вале агар ки трудовой договор надошта бошӣ, та граница бояд ҳатман бигзарӣ. як рӯз ё ду рӯз пешакӣ метавонӣ ки барои граница бигзарӣ. тамом. раҳимов нависондай. ассалому алайкум, ака ма патент дорам, лекин регистратсия гузаштагиай вақти рафтан депорт мекунанд ё ки не? раҳмат ака. регистратсия ва патент ду ҳуҷҷате ҳастае ки барои шаҳрвандони хориҷӣ бениҳоят зарур мебошанд. бе ин ҳуҷҷатҳо гаштугузор кардан аллакай қонуншиканӣ мебошад. шорух музаффаров нависондай. ассалому алайкум, ака ду фарзанд дорам, хизмат мебаранд. касое ки соҳиби ду фарзанд мебошанд, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд. мунаввара нависондай. ассалому алайкум Сорубонҷон, додари азиз. аз оилат агар ҷудо шавӣ, ҳақ дорӣ ки хона талаб кунӣ ай шавҳар. ҳамира як мефаҳмоди алимент
наметия мехрам мегарда худаш мо дар иҷа сарсону саргардон гаштем дар ғарибиҳо. вақте ки бо тариқи ҳалномаи суд закса бекор мекунанд ва дар уҷа фарзанд доштагӣ бошен, агар шумо ҳақ ва ҳуқуқ дорен ки барои маскун кардан муроҷиат кунед ё ки ҳақ ва ҳуқуқ дорен ки барои алимент ситонидан боз ариза пешниҳод кунед. чӣ қадар вақте ки алимент супоридагӣ нест, ҳақ дорен ки ҳамон қадар моҳ ё ки соле пардохт накардаша дастрас кунед бигирен. парвиз нависонда: салом алейкум пешакӣ раҳмат ака, барои вайни билет харидан меган як моҳ хизмат мекунӣ, ҳами роста ака, дар бораш полни гап зан. бале, бо тариқи дарсҳои вайни хондан дар тӯли як моҳ метавонед ки соҳиби вайни билет бишен. нуриддин маҷидов нависонда: ассалому алейкум, созен ака, дар Россия дар бораи регистратсия ягон навигарӣ нестед? раҳмат. не, мутаассифона ягон навигарӣ нестед дар ин бора. бегона нависонда: ака, вақти двойное гражданство дорам, тоҷикистон бирам аблава меқапа. агар ки дар федератсияи Россия хизмат кардагӣ набошӣ, дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ҳақ доранд ки ба хизмат даъватет кунанд, ё дар Тоҷикистон ё ки дар Россия хизмат мекунӣ. дима нависондай: 27 дрои намебарад, илтимос ҷавоб те, ё 27 пир кунӣ 28 қадам монӣ ба намебаранд, ё ки ҳами 26 пир карда намебаранд. дар ҳолате ки 3 рӯз пас шумо зодрӯз дорен ки 27 сола мешен. ана ҳамун вақте ки 27 сола шидӣ, аллакай ба хизмат даъват намекунанд. агар як рӯз пеш аз 27 сола шиданатра дастгир кунанд ё ки ба номат повиска биёяву даъватет кунанд, то ба хизмати ҳарбӣ сафарбар мешавӣ ва 2 сол хизмат мекунӣ. 200 нависонда: салом алейкум ака, 1994 ай хизмат озод шуд. бале, солҳои таваллуди 1994 аллакай озод шудагианд. супер нависонда: салом алейкум акаҷон, як савол дорам, нав канали шуморо ёфтам, 2 фарзанд дорам, моҳи октябр хона бирам, аэропорта гаранг мекунам, бачаи ёшум 22 солаем, илтимос ответ жду. дар ҳолате ки 2 фарзанд дошта бошӣ, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мебошӣ бародар. ҷумаев нависонда: чанд қа бояд қалинг супорӣ? умуман ҳамин қонун дар бораи зангирӣ ягон чӣ гуфтагия ё ки не? қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи супоридани қалинг ба зан ягон чӣ гуфта шидагӣ нест. ҳар кас ба чени қувва ва тавоноии худаш ба оилаи зан қалингпулӣ мебарад. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунам. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.